Шон МС касе ки бисёр аҳамият дод реперора ки то ситора шавишона бениҳоят инсонои хуби хоксор бидан ҳар рӯз ҳаракат дар реп бид не ки бади ситора шави каме каттагӣ мекардан дар реп беаҳамият бидан мо метарсидим ай ренги ям бошидан не ки афсӯс ки имрӯз мо айвода бадтар шидем HM Records. Шони аввала дига биду натури репер бид ози сундори гиштаи аввал камбағали сер бид шони озира репер нест и як бизнесмене аввал натури репмен бид аҳози як шоумене аввал ҳушиш ба мухлис бид ози подписчик дай аввал саҳнаи реп мекафон ози расчётки ютуб дай мухлис дар комментон бидро тақидим ки дизлайк мон дар репи видео бифаҳмон такидим ки бугу маҳсулоти нави мафуфлоҳаю беқадрай бугу яки ба гуфтани ти қаҳрам мекна камтар нагу ки кароли репам нагу репам беҳтарин бид ма уже намеарзам ба и хели комменте да хидит мон гапои хубта ту ма да бугу бача бисёри бад ваъда додам наистодам да чаташ мухлиси ман раҳмат ки хати ма буди чанд сол бахшиш ки кумират тира подводит ка чанд бор шони аввала ки ҷои биё ёдат кардем бисёр шони аввала биё ки ёдат кардан мухлисот озираш репои фаша мефурша ба нархи зиёд кушоне ки бесум медод репоша ба дарди зиёд шони аввала ки ҷои биё ёдат кардем бисёр шони аввала биё ки ёдат кардан мухлисот озираш репои фаша мефурша ба нархи зиёд кушоне ки бесум медод репоша ба дарди зиёд шони аввала як пацанаки ёши ошиқ бид шони аввала натури сағрай камбағали зиқ бид натури меҳнат мекард ки да дили халқ боша шони озира мекова ҷоера ки хай боша натури ман нестам ушоне ки мешнохтиш мухлис ма дигаим якчира фаромӯш накрен ҳаргиз ишона метона ранги шони аввала шава барои ки ҳамуша шаҳбоз сохтагияи ҳамишам ма бояд аида қулай баландам онум по ма бояд ки як гамра дар репи тоҷик мамонум нома ай сари нав да дили душманам ҷо мекунам ваҳма батлерои реп тиҷи намегиран сари раҳма бигзор сад судяи репи тоҷик ба ма зид зана бигзор сад андеграунди дига да ма бодис зана не ки ба корои ё шикаст да ма намеша наздик барои ки репи тоҷик челишон надора мухлис шони аввала ки ҷои биё ёдат кардем бисёр шони аввала биё ки ёдат кардан мухлисот озираш репои фаша мефурша ба нархи зиёд кушоне ки бесум медод репоша ба дарди зиёд шони аввала ки ҷои биё ёдат кардем бисёр шони аввала биё ки ёдат кардан мухлисот озираш репои фаша мефурша ба нархи зиёд кушоне ки бесум медод репоша ба дарди зиёд хиёлкам ғолиб мебром дар ҷанг бар зидди шамшерам не ки баъди ҷанг шағоло дидам пой маи бишера ҳичка да дарди дил гуфтан намешад даи замона бисёри бачи сурат мардои сират занона мо ай ояндаи реп кандани нестем умед агарчи ба оби сиёҳ шуштем дасти рӯи сафед да одамо диш мезананда душман ама да хидм барои ки хидмам душмани сахтарин барои хидм мара бояд гапи сахтам бигам нашавм хафа не ки мара барои рекламаон бояд ӯ фаҳман ма як ҷанговаре ки силоҳи ма каламай ма сардори корхонае ки корхонаи ма канал ма мефаҳму ма ҳамаи кор ма шуморам фаҳмен ҳамаша кӯдак сер намекна ба реп ӯ сер мекна ба каша хитона бекор кунем далчи барои навигарӣ ма мерам шони аввалара бедор кунӣ шони аввала ки ҷои биё ёдат кардем бисёр шони аввала биё ки ёдат кардан мухлисот озираш репои фаша мефурша ба нархи зиёд кушоне ки бесум медод репоша ба дарди зиёд шони аввала ки ҷои биё ёдат кардем бисёр шони аввала биё ки ёдат кардан мухлисот озираш репои фаша мефурша ба нархи зиёд кушоне ки бесум медод репоша ба дарди зиёд